Дуруд ва ба барномаи хабарӣ ва таҳлилии Ахбори Озодӣ хуш омадед. Тоҳири Сафар ҳастам, то 15 дақиқаи дигар ҳамроҳи шумо. Нахуст нигоҳе ба сархати хабарҳо. Додситони низомии Кӯлоб тасдиқ кард, ки фармондеҳи як постгоҳи марзиро барои худкушии як сарбози ҷавон дастгир карданд. Ҳазорон муҳоҷири тоҷикро имсол аз Русия ронданд. Мақомот қонеъ нестанд ва мехоҳанд муносибат бо муҳоҷирон сахттар шавад. Касонеро бояд ронд, ки қонунҳои моро зери по мекунанд. Касонеро роҳ надиҳед, ки забонро намедонанд. Вазорати фарҳанги Тоҷикистон мегӯяд, пӯшидани либоси миллӣ фақат тавсия аст ва дастури ҳатмӣ нест, иддаое ки ҳама бовар надоранд. Бо назардошти арзишҳои миллӣ ва ҳамун фарҳанги миллии мо хос либосҳои тавсиявӣ пешниҳод мегардад. Мутаассифона, барномаро бо як хабари ғамангезе шурӯъ мекунем. Дар натиҷаи як садамаи нақлиётӣ дар Тоҷикистон дасти кам ҳафт нафар ҷон бохтанд. Дар видеое, ки дар маҳалли ҳодиса дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ва шоҳроҳи Душанбе Чаноқ сабт шудааст, як шоҳиди фалокат ҷасади онҳоеро ҳисоб мекунад, ки дар канори роҳ хобиданд. Ӯ мегӯяд, қурбониён ҳафт нафар ҳастанд ва дар байнашон кӯдакон низ ҳастанд. Фалокат имрӯз, 24 июл, ба вуқӯъ пайвастааст ва сабаби садама бархӯрдани ду мошини Опел ба ҳамдигар будааст. Вазорати умури дохилӣ ҳодисаро то кунун шарҳ надодааст. Дар Тоҷикистон солона дар садамаҳои нақлиётӣ садҳо нафар куштаву маҷрӯҳ мешаванд ва риоят накардани қоидаҳои роҳ, ҳаракат бо суръати баланд ва мошинҳои кӯҳнаву роҳҳои ноҳамворро сабабҳои маргу мири зиёд дар роҳҳои Тоҷикистон меноманд. Муфаттишон дар шаҳри Кӯлоб парвандаи як афсари нерӯҳои марзбониро таҳқиқ мекунанд, ки ба худсарӣ ҳангоми фаъолият ва сабаб шудан ба марги як сарбози зердасташ муттаҳам мешавад. Ба қавли муфаттишон, зӯргӯӣ ва ё бадрафтории капитан Ҳисайн Донаев сабаб шудааст, ки як сарбози 19-сола ба таҳқиру тавҳин тоб наёрад ва бо ду тири туфанг худро бикушад. Маҳмудҷон Раҳматзода аз Кӯлоб гузориш медиҳад. Додситони гарнизони ҳарбии Кӯлоб зидди фармондеҳи дидбонгоҳи сарҳадӣ капитан Ҳисайн Дониев барои марги сарбоз Ҳакимҷон Самадови 19-сола парвандаи ҷиноӣ боз кардааст. Ҳоло додситони ҳарбӣ аъмоли ин афсари марзбониро тибқи моддаи 391 қисми 3 месанҷад. Дар сурати исбот шудани гуноҳи капитан ба ӯ аз 12 то 15 соли зиндон таҳдид мекунад. Капитан Дониев ҳамон рӯзи худкушии сарбози зертобеаш боздошт шудааст. Мо нисбати сардори пости сарҳадӣ капитан Дониев Ҳисайн Шотиевич бо моддаи 391 қисми 3 банди а Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон, яъне баромадан аз ҳайати ваколатҳои хизматӣ, ки боиси марг гардид, парвандаи ҷиноятӣ оғоз кардем. 5 июл сарбоз Самадов ҳангоми навбатдорӣ дар манораи дидбонӣ бо истифода аз силоҳи оташфишон даст ба худкушӣ задааст. Ин дар ҳолест, ки волидайни сарбоз гуфтанд, ки онҳо ба фарзияи даст ба худкушӣ задани писарашон бовар надоранд. Онҳо ба додситони гарнизони ҳарбии Кӯлоб омада, пас аз ошноӣ бо қазия шикоят карданд, ки то ҳодиса дуруст таҳқиқ шавад. Падари сарбоз мегӯяд, ба тани фарзанди ӯ ду тир зада шудааст. Аммо як тан аз наздикони афсари боздоштшуда аз ноҳияи Шамсиддини Шоҳин дар суҳбат ба Радиои Озодӣ гуфт, ки ӯ дар марги сарбоз ҳеҷ гуноҳ надорад. Ба гуфтаи ин наздики афсар, ки нахост номашро бигӯем, ӯ аз хонаводаи камбизоат аст ва мавриди туҳмат қарор гирифтааст. Додситони низомӣ гуфт, ки парванда холисона таҳқиқ шуда, аз ҷараёни он расонаҳоро огоҳ хоҳанд кард. Тафтишоти пешакӣ вобаста ба ин ҳодиса идома дошта, хайр, аз натиҷа бо тафтишот хуб маълумот медиҳем. Ҳакимҷон Самадов тирамоҳи соли гузашта аз деҳаи Деваштичи шаҳри Панҷакент ба хидмати ҳарбӣ ҷалб шуда будааст. Ӯ як сол ба ин тараф то рӯзи маргаш дар ноҳияи Фархор, ҳамсарҳад бо Афғонистон, хизмат мекардааст. Омбудсмени ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон дар як гузориши солонаи худ гуфтааст, ки дар соли 2023 марги 40 сарбоз дар артиш сабт шудааст. Аз ин шумора, ба иттилои омбудсмен, ҳашт мавриди худкушӣ буда, шаш нафар аз беморӣ фавтидаанд. Мақомот пайваста таблиғ мекунанд, ки вазъ дар артиши Тоҷикистон беҳтар шудааст, вале ҳанӯз ҳам волидайни бархе сарбозон аз шароити ногувор ва озору азияти наваскарон шикоят мекунанд. Маҳмудҷон Раҳматзода, Озодӣ, Кӯлоб. Мақомоти Русия дар 6 моҳи гузашта рӯзона фақат аз фурудгоҳҳо то 20 муҳоҷири тоҷикро аз он кишвар берун карданд. Аз миёни 3400 муҳоҷире, ки то охири моҳи июн аз Русия ронданд, бисёре аз онҳо ҳақ надоранд ба он кишвар баргарданд ва баъзе ҳам шояд солҳо аз зану фарзандонашон, ки он ҷо ҳастанд, дур бимонанд. Омори тозаи ихроҷи муҳоҷирони тоҷикро имрӯз дар нишасти хабарии Оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон эълон карданд ва Мулло Раҷаб Юсуфиву Шаҳлои Абдулло, ҳамкорони мо дар Душанбе, дар он ҷо буданд. Депорт ё ихроҷи муҳоҷирони тоҷик аз Русия — мавзӯи асосии нишасти хабарии Оҷонсии ҳавонавардии Тоҷикистон. Аз Ҳабибулло Назарзода, директори оҷонсӣ, пурсидам, ки дар 6 моҳи имсол чӣ қадар муҳоҷирони тоҷик аз Русия ронда шудаанд. Назарзода дар оғоз аз додани посухи аниқ худдорӣ кард. Дар муддати кӯтоҳ буд, байни як моҳ ба 2 моҳ хеле депортатсия кам шуда буд ба чор фурудгоҳҳои байналмилалии кишвар. Сабабшо медонед, баъди гуфтшуди муҳтарам ҷаноби олӣ ҳамсӯҳбат шуданд. Умуман, ҳами сабаби депортатсия кардани шаҳрвандои мо пурра набудани ҳуҷҷатҳои лозима барои кору фаъолият кардан дар Федератсияи Россия. Раиси оҷонсии ҳавонавардӣ танҳо баъди пойфишории хабарнигорон гуфт, ки дар нимсолаи аввал 3400 шаҳрвандони Тоҷикистон аз Русия ронда шудаанд. Хабарнигорон дар ин нишаст гуфтанд, баъзе муҳоҷиронро ҳанӯз пеш аз вуруд ба Русия аз фурудгоҳ ихроҷ кардаанд, аммо посухи директори оҷонсии ҳавонавардӣ тағйир наёфт. Медонанд, ҳамин 95-99 фоизи шаҳрвандон медонанд, куҷо даъват шудаги, ҷои кор. Баъзеш ё ки худоша гум мекунанд, наметавонанд дар савол ҷавоб додан. Сабабаш ҳамин ман, ягон сабаби сиёсӣ, ягон сабаби душвор надорад. Муҳоҷирон дар рӯи фарши фурудгоҳ ва мунтазири бозпас фиристодан ба ватан. Баъди ҳамла ба Крокус Сити, ки чор шаҳрванди Тоҷикистон бо гумони даст доштан дар он боздошт шуданд, вуруди муҳоҷирони тоҷик ба Русия мушкил шуд, ҳам бо роҳҳои заминӣ ва ҳам ҳавоӣ. Шикояти асосии муҳоҷирон ин аст, ки онҳоро бе ягон сабаби аниқ ба Русия роҳ намедиҳанд ё аз он ҷо меронанд. Мегӯянд, ки тоҷико маъқул нестанд, набин, ба дигар аэропорт бирем. Бо вуҷуди нигарониҳо аз ихроҷ, рейд, боздошт ва озору азияти муҳоҷирони тоҷик, ин нафарон боз ҳам халта дар китф роҳии Русия ҳастанд. Мегӯянд, барои пайдо кардани ризқу рӯзӣ маҷбуранд азоби муҳоҷиратро таҳаммул кунанд, ҳарчанд онҳое ҳам ҳастанд, ки мегӯянд, ҳамон маблағро мешавад дар ватан низ пайдо кард. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Шаҳлои Абдулло, Озодӣ, Душанбе. Ва дирӯз Думаи давлатии Русия қонун дар бораи мақоми ҳуқуқии шаҳрвандони хориҷиро ислоҳ кард, ки ҳаққу ҳуқуқи муҳоҷиронро маҳдудтар ва рондани онҳо аз Русияро осонтар мекунад. Қонун, ки акнун бояд аз тарафи раиси ҷумҳур Владимир Путин имзо шавад, ба гуфтаи ҳомиёни ҳуқуқ, ба маъмурони пулиси Русия иҷоза медиҳад бо ҳар баҳонаи ночиз муҳоҷиронро аз ҳаққи кору иқомат маҳрум ва ё аз Русия берун кунанд. Шодмон Ятим ҷузъиёти ин санадро дар гузорише шарҳ медиҳад. Бо идомаи раванди боздошт ва ихроҷи муҳоҷирон, Думаи давлатии Русия қонунеро қабул кард, ки рондани муҳоҷирони ғайриқонунӣ аз ин кишварро бисёр осон мекунад. Қонуне, ки рӯзи 23 июл қабул шуд, ба маъмури полис иҷоза медиҳад бе ҳукми додгоҳ ва дар муддати 2 шабонарӯз муҳоҷирро аз Русия берун кунанд. Вячеслав Володин, раиси Думаи давлатӣ, дар каналаш дар Телеграм навиштааст, шеваи нави ихроҷ нисбат ба муҳоҷироне истифода мешавад, ки санадҳояшон эътибор надорад ё қонуншиканӣ карданд. Ба қавли Володин, муҳоҷироне, ки қонунҳоро риоят намекунанд ё аз ҳаққи ҳузур дар Русия маҳрум шудаанд, набояд дар ин кишвар зиндагӣ кунанд. Бар асоси тағйироти нав дар қонун, номи муҳоҷирони қонуншиканро ба феҳристи махсус ворид месозанд ва муҳоҷирон худашон бояд аз ҷойи иқоматашон ба полис хабар диҳанд. Онҳое, ки номашон дар феҳрист шомил мешавад, наметавонанд хона ё мошин бихаранд, қарз бигиранд, бо касе ақди никоҳ банданд ва озодона дар Русия ҳаракат кунанд. Муҳоҷироне, ки ба такрор қонуншиканӣ кардаанд, аз ин пас бе қарори додгоҳ ва дар муддати кӯтоҳе аз Русия ихроҷ мешаванд. Касонеро бояд ронд, ки қонунҳои моро зери по мекунанд. Касонеро роҳ надиҳед, ки забонро намедонанд, расму русум ва фарҳанги моро эҳтиром намекунанд. Бо назардошти ҳаминҳо бояд ҳамаро ба тартиб даровард ва қарор қабул кард. Баъд ҳама чӣ хуб мешавад. Боздошту рондани муҳоҷирон аз Русия баъди ҳамлаи маргбори террористӣ ба толори консерти Крокус дар Москав дар моҳи марти имсол зиёдтар шуд, ки мақомоти Русия асосан муҳоҷирони тоҷикро ба он муттаҳам мекунанд. Ҳомиёни ҳуқуқ мегӯянд, сабаби дигари мушкилоти афзояндаи Русия бинобар ҷанг дар Украина аст ва мақомот мехоҳанд ҳарчи бештар бо доғ нишон додани масъалаи муҳоҷирон афкори ҷомеаро аз ҷанги Украина ба дигар тараф бикашанд. Салом, агар хату хабар мехоҳед, мо дорем. Навиди бомдодӣ, сархати хабарҳо, ахбори Тоҷикистон ва ҷаҳон, гузоришҳо ва таҳлилҳо. Чӣ мегузарад ва чаро? Донистан фаҳмидан аст. Замима ё аппи моро бигиред. Мумкин аст, моҳи оянда дар Тоҷикистон китобе ба нашр бирасад, ки дар он ба мардум тавсия дода мешавад, кадоме аз либосҳои миллиро бипӯшанд. Баҳси либоси миллӣ ва манъи пӯшидани ҳиҷоб дар Тоҷикистон солҳост, ки идома дорад ва зоҳиран моҳи оянда маълум мешавад, ки ба духтарону занон пӯшидани кадом либосро тавсия медиҳанд ва кадомашро не. Иршод Сулаймонӣ гузориш медиҳад. Баҳси он ки либоси ба фарҳанги тоҷикон бегона кадом аст ва либоси миллии мардҳои тоҷик чист, аз шабакаҳои иҷтимоӣ ба нишасти хабарии Вазорати фарҳанги Тоҷикистон низ роҳ ёфт, аммо ба он посухи мушаххас дода нашуд. Либоси ба фарҳанги миллӣ бегона, ҳамаи мо медонем, ки масалан дар Аврупо чӣ гуна либос аст, дар Ғарб чӣ гуна аст, дар Шарқ чӣ гуна аст, аммо либоси миллии мо аз қадимулайём ки маълум аст, имрӯз намунаҳош аллакай дар китоб пешниҳод шудааст ва яъне тарзи тоҷикӣ пӯшидан, либосҳое ки хоси мардуми тоҷик аст, муқаррар шудааст. Дар ин китоб намунаҳо, суратҳо пешниҳод шудаанд. Манзури муовини вазир китобест, ки акнун бо назардошти дигаргуниҳои ахир бознашр мешавад. Бар пояи намунаҳои пешниҳодӣ, оғози моҳи август ҷашнвораи либосҳои миллӣ дар Тоҷикистон баргузор мегардад. Ҳукумати Тоҷикистон ин масъаларо хеле ҷиддӣ гирифтааст ва мехоҳад ҳамчунин либоси сайру гашт, либоси истироҳатӣ, либоси чорабиниҳои фарҳангиро низ муайян ва муқаррар кунад. Дастурамали тавсиявии соли 2018 мебошад ва либосҳои тавсиявӣ тавре ки қайд шуд инҷо барои хизматчиёни давлатӣ, барои сайру гашт, барои чорабиниҳои фарҳангӣ, барои дар ҷойҳои ҷамъиятӣ бо назардошти арзишҳои миллӣ ва ҳамун фарҳанги миллии мо хос либосҳои тавсиявӣ пешниҳод мегардад. Бархе аз шаҳрвандон ва созмонҳои байналмилалӣ ин тағйирот дар қонунро дахолати давлат ба умури шахсӣ ва бовару эътиқоди мардум дониста интиқод карданд. Аммо омбудсмен ё ваколатдори ҳуқуқи инсон дар Тоҷикистон аз маҳдудиятҳои воридшуда пуштибонӣ кард ва гуфт, ки қонуни асосии Тоҷикистон ва баъзе санадҳои байналмилалие, ки мо онҳоро қабул накардем, мегӯянд, ки ин ё он ҳолат, ҳатто мавриди пайравӣ ба дин, озодии виҷдон маҳдуд карда шавад. Ман шудагӣ нест. Либосе ки сатра дар назар дошта бошад, дар инҷа ман намебинам. Пӯшидан, албатта, тарзи ҳамонро дар назар дошта, шояд рӯсариро дар назар дошта бошад, ки манам ҳамин чиза эътироф намекунам, фақат чашмаш метобад ҳамун занаю тамом. Ҳарчанд баҳси либоси миллӣ ва либоси ба фарҳанги миллӣ бегона дар ин авохир дар Тоҷикистон нигарониҳоро ба бор овардааст, аммо тарроҳон мегӯянд, ҳар либос бар асоси шинамӣ ва роҳат будани он интихоб мешавад. Бо мурури ҷаҳонишавию пешрафт дар тамоми кишварҳои дунё, чӣ тавре ки мебинед, либосҳои қадимаи худшон аз хотир буровардану ва рӯ овардан ба як либоси, мегӯем, шинамтар, инам роҳаттар, ва ин ба ӯ хотире аст, ки мақсад ҳар боре либос иваз мешавад ва бозам бояд шинамтар бошад, барое ки мардум ина қабул кунанд. Баҳси либоси миллӣ ва либоси ба фарҳанги миллӣ бегона дар Тоҷикистон дар солҳои ахир хеле доғ шудааст. Мақомот мегӯянд, бо ҳадафи тарғиби арзишҳои миллӣ ва пешгирии мардум аз ифротишавӣ тарҳҳои миллиро пешниҳод мекунанд. Бархе рӯҳониён мегӯянд, ки зери либоси ба фарҳанги миллӣ бегона асосан тарзи либоспӯшии заноне дар назар дошта шудааст, ки бар асоси эътиқодоти динӣ ба бар мекунанд. Ахбори Озодӣ ба поён расид. Сипос, ки моро ҳамроҳӣ кардед. Барои дарёфти хабарҳои бештар ва тамошои гузоришҳои дигар саре бизанед ба вебсайти Озодӣ.орг ва саҳифаҳои мо дар Фейсбук, Инстаграм, Тикток. То дидор дар барномаҳои дигар.